بسیار گلنوزه را پرسیدن از سلام. اینا با سراغ گلنوزه آمدیم. باور کنن подписчико бисёри ба духтарако пурсидан ки ида бекирта намонем ай киртои гулноза бинем ку чӣ кирта дорад. иқа хушрӯ пӯшидагӣ кирта ина духтаро диден фаҳмидем ки гулноза борои навша овардагиай ай пӯшидагӣ худаш сар мекунем. и чанд пулай 1200 сомон алманали тоза материалаш купра двойкай кирташ шарфам дора тройкай ҳам қахшрӯай охира бинен духтаро беҳтарин модел ина марамат кас седа дар корай метавонен пеши гулноза биёен. бозори корвон тарафи пажарка байни якому дуюм дарвоза 118 магазин ряди магазинои шишагӣ инаи цвети баи шамози мепӯша нишон метия биненда ҳам бо худудам қа мезеба ки духтарако шумо даям мезеба ҳатман аям модель бигиренда хушрӯвай саббукак тобистон даям роҳат карда мепӯшен. ина нигоҳ кунен ира бинен вай цвет бӯй хушрӯвай ина ай 58 килограмм сар карда то 120 килогара мепӯшен модела бинен охи камая ина идона остина куша бинен ина диден духтаро омаден бо аксия када пешниҳод мекунанд марамат биёен. аксияи калон духтарако дар анамихе бархитои фасон и аксия то идая борои ина регалои оригиналай бархича бинен чӣ хушрӯвай 1600 1700 сомона 1400 сомон шудагия мана то ида инами 1400 сомон шудагия марҳамат каседа дар кораи пеши гулноза биёен. расветкоша бинен чӣ расветкои хушрӯ дора размерош ҳастай метавонад ки омада аз наздик бо бинен. ина иҷада нигоҳ куненда фиолетовишам ҳастай диден фиолетовишам хушрӯе аст ки иҷа одамай набиёен одамо гуфта мана марамат камакак неудобняй наборгирӣ хулоса ина фиолетовиш ай пеш фиолетовишам ярки фасони хушрӯвай мана марамат духтарако инчунин анаи моделора арзон кардагиян 1300 бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза 118 магазин ряди магазинои шишагӣ ино чи ина ёям 1300 сомон то ида и аксия то идай духтаро ина расчётотона бигирен киртаи бархти фасон гирифтанӣ бошен пеши гулноза биёен ҳамаш моделои новинка ҳамаш моделои фасон бо нархҳои дастрас ёшама ҳамин нарх ина марамат бинен интихоб хеле зиёдай мана духтаро интихобаш беҳад зиёдай беҳад хушрӯвай сифатош мана ин модела нигоҳ кунен 7 ранг комбахти 7 ранг бархити 7 ранг мана аз ин чанд ранги будай диден аҷоиб 1300 сомон духтарако омада натонен рақамашон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд интихоба бинен ва ира бинен чӣ хушрӯ ё бо 1200 сомон кори дастӣ рафтагиай инаи бархтам 1200 сомон мана беҳад арзон кардагиам куртошона бисёр ҳам хушрӯвай духтарако ина моделора диден иам 1200 ай иам 1200 сомон хулас тамошобинони азиз интихоб зиёда ина ира бинен и чанд пулай иам 1200 сомон аз наздик омада тамошо кунен бо нахстар мешавада духтаро мана ира бинен ишаишта хушрӯ иш 1300 сомон 7 рангаш диден мана 1200 сомон мана беҳад фасонак шок духтарако нигоҳ кунен ҳарир мақсудои 700 сума дар ҷои гулноза 350 сомон шид барои ид аксияи грандиозни сардодагиан нигоҳ кунен чӣ хушрӯвай 350 сомон беҳад модели хушрӯвай ина марамат ҳамаи фаслда мешава ки пӯшен ира бинен моделош ишаишта хушрӯ ина марамат ира бинен тоза дубай хитон дида буден наворам доштем ба фикри ман 700 сума ина ҳозир бошад духтаро гулноза барои ид иёра нархоша арзон кардак успед кунену биёен нарх 350 сомон тамошобино баъд медонен иҷода ҳозир чанд чизи дигарам арзон кардагиай гулноза духтаро успед кунен ки тамом нашава бозори корвон тарафи
пажарка якм дарвоза даяй марамад 118 магазин ряди магазинои шишагӣ ана ёра нигоҳ кунед ино 400 ишам шок духтаро ҳаминоям 700 650 кам набуд ҳозир бошад диден духтаро 400 сомоне 800 буд чума мира ана бор када будем 800 сомон буде 400 сомон шудагай мана марамад киртои беҳад хушрӯви идона дар ҷои Гулноза арзон шид духтаракое ки омада наметонен бинависен дар равакак шумода доставка мекунам мана бинен охи духтаро бовар кунен ку и хеле акция ягон ҷуда нестай и акцияам то идай касе успед куна ина биёен бо нархҳои дастрас аз Гулноза анам хева якора киртои дубая харидорӣ кунен ана ванклифта диден ванклифта хитон ва 400 сомон ванклифта хитон медонен а чанд сум буд ина 400 сомон ина нигоҳ кунен иям 400 сомон ва ира бинен духтарако як бор бигирен инами аксияда ҷои яктада 2-3 мегирен духтарако марамад киртаи дубайгир бошанд пеши Гулноза биёен ҳам новинкои хушро овардагай ҳам супер аксия эълон кардагай ки нархҳои шокшокай дар ҳақиқат ҳам мана рақамош ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунен бо пурра шумода мефаҳмонанд ина меоям 400 сумай ира бинен охи ишаишда хушру духтарако беҳтарин аксия беҳтарин нарх дар ҷои Гулноза мана ё чандан ина и 700 сомон 1200 сомон 700 сомон мана ина мучам ҳастай 700 сомона 1200 будан 700 сомон шудагиян мана аксияи зур спаковка чек духтарако дар ҷои Гулноза нигоҳ кунед Гулноза обуфои Дубай оварда я Дубай беҳад хушрӯ ҳозир кушодестай ҳозир мекушоем нишон метем беҳад гуфт хушрӯвай ина ҳозир мекушоя биненда духтаро бори нави нав ина модели новинка распаковка чек ку якша як такша ҳам хеле нишонти қасшучан ин модела кора бинен ина ё чанд пулан 220 сомон марамад Дубай боз дигар моделошам ҳаста мана марамад дигар модел бисёр доранд ҳар хелаи моделош ҳозир хулоса тамошо кунен бинен боварӣ дорум ки маҳкултон мешава ина ёра ятша кушокани инаи буровардагиёра инаи бо дигар хелая ина духтарако ишаишда хушрӯ шлёпкачои Дубай ишаишда хушрӯ ва иқафасон чае 220 сомон мана марҳамат каседа дар корай ҳатман пеши Гулноза биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза даяй ира бинен чиқа хушрӯ якм дарвоза 118 магазин ряди магазинои шишагӣ инамҷа чӣ намуде ки дидестен ку коробка ку пойафзолай ҳамаш новинка ина идона пойафзолам ҳаст ира бинен охи духтаро чиқа хушрӯвай турецкия ё Дубай ина ино турецкияни дуташ инош боша шлёпкачаҳо Дубаян нигоҳ кунен чиқа хушрӯ моделакош там гап нестай фасонушдаку тамоман баъд нигоҳ кунен туркияям ҳамин нархай 220 сомон ина турецкиё 350 сомон ай духтаро манаи Дубай бошад 220 сомон марамад пеши Гулноза биёен каса шлёпкачагира шлёпкаҳои оригинал бори новинка пас биёен пеши Гулноза беҳтарин вариантҳо шуморо дар инҷа интизора и аи чанд цвети хушрӯ будая ира бинен аҷоиба беҳад хушрӯ бархидниай беҳад фасонакай мана ишаишда фасон маҳқултон меша иша бинен охи чихе удобниай ай голчам ҳаста инай серебристиям мана ин моделшам хулоса духтаракои азиз бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад хайр саломат бошед Гулноза ба фикрам аму Дубай рафти якта ҳамаша пӯшида харидия иқаё хушрӯвай моделакора бинен охи аҷоибае марҳамат эксклюзивай дар ҳақиқат ҳам неста ягон ҷуда ина бо мешава ки кушод кунена духтаро ба хоси дилтон ина хоҳен ини халид фонарик мешава агар хоҳен беҳад фасонак қафоша бо бинен чанд пулай Гулнозино ину 1200 сомон опаҷон харид мақсуди тоза
шарф дора хоҳен румол метем катиш хоҳен шарф метем. اینا مرامت باور کنند به حد خشروای پشتش کاری دستی رفتگیای من مرحمت عجایبات خشروچه تابستان در راحت میکنه دیکتی دخترای نه یگان جو رفتن دایم هر روزه دایم پشت خشروای یگان جو رفتن دایم مدل به حد فسونه اینا دیدن گلنوزه برای شما گلچین کرده ایامو دوبای انم خکر تاکوی فسون آورده بازار کاروان طرفی پژارکا بین یکم و دویم دروازه 118 مگزین گلنوزه دخترو بهترین انتخاب در مغازه گلنوزه نه 5 تا رسویدکا داره نه 5 تا رسویدکای خشرو داره مرامت اگر باور کنند دخترها خیره بینند این 16 خشرو برای گلنوزه اینا با یک مدل دیگه یک مدل فسان دیگه را آورده گلنوزه این هم آلمانالا این هم آلمانالا نگاه کنید این خوهن کشاد میکنید چند خوهن رنگ معنی خیلی تنگ ترکه میشده اینا بینند دخترها مدل بهترین نرخ چخلای این نرخش 900 900 تومان تومانه لکی می ارزه دخترها ارزان میشوه انشاءالله حالی هیچ جاده نیسته یکم شما میپوشید اینا مرامت اینا цветоша бобинен духтаро чӣ хела цветкои фасон дора ина беҳтарин модело дар ҷои гулноза нарх 900 сомон ай 900 сомон бо арзон мешада ина ми санго нигоҳ кунен иқа сангои хушрӯ дора мана марамат беҳад фасонакай мана биёен дар ҳақиқат ҳам бои хушрӯ дар ҳақиқат ҳам духтарако эксклюзив ҳар кас надора шумо мепӯшен ида якум шида اینا 900 сомонай бо арзон мешава бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза 118 магазин ряди магазинҳои шишагӣ ана ин модели дӯстдоштаи тамошобинояй нигоҳ кунед ҳами бархда буда ҳозӣ бошад и болопӯш боре мешава материалш чиаира материалш ия нидояй сабукакая типа шолка яки шолка неста гард намешавад танатонда қад намебурора ҳичи намешавад тобистонда мешава пӯшида ира бинен чӣ хел хушрӯ варианти беҳад фасон новинкаи беҳад хушрӯ дар ҷои гулноза нарх чӣ хеле гулноз нархаш 900 сомон диден дар ҳақиқат ҳам фасонай ҳозир асветкоша нишон метия размеро чӣ хел боша размеро ай 52 то 60 ай 52 то 60 اینا ده ای 52 تا 62 هسته اینا مرحمت بهت خشرو مدل فسون تماشا بینو بهترین مدل اینا ای цветоша بینن خوش خشرو چای 900 سومون با یگان سو میروا میشیدگیشه بازار کاروان طرفی پژارکا یکم دروازه 118 магазин ряди магазинҳои шишагӣ ҷои гулноза духтаро биёен омадан наметонен омадан натонен нависен доставкатон мекунан ина бе киртаи идона намонен дар ҳақиқат ҳам расветкош хушрӯйда пӯшидагӣ хичам анау дига цветошам тройка мана тройка духтарако нигоҳ кунен тройкаи ҷакарда материалаш аҷоибот фасон дубай тоза дубай духтарако нарх чӣ хела 600 сомон марамат нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯй дар ҳақиқат ҳам нигоҳ кунен тройкачара 600 сомон ягон модел дигам дора ягон гула ягон чи дигам дора расветка дорада ай светлиша бинен духтаро чӣ хел хушрӯ светлира бисёриё мепурсанд ина марҳамат ида хушрӯ некена самдели ида модели фасон дар ҷои гулноза бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза даяй 118 магазин марамат барои маълумоти бештар рақамҳо ҳаст бинависен бо пурсен моделиш бо иқа хушрӯая иш бо остинош мисол кушоти калонест скромния ина марҳамат касе ки бо и вариантора нағз мебина бинен чӣ хел хушрӯча дар иваи чӣ будая материалаш шолки дубаяй сангчоша бинен чӣ хел хушрӯ марҳамат расветка дорада и чанд пулай двойкай каси шарфш духтаро 600 сомон охира бинен и 16 хушрӯ чӣ боре ки овардагиай ҳозир ҳамаш борои новинка ҳамаш моделҳои фасон дар ҷои гулноза духтаро и дига модела
این دیگه مدل ای چند پولای؟ Материалошон якай. материалой ягаю хангаш нусхаш دیگه خیلی نرخش 600 сомон. بازار کاروان طرف پژارکا یکم دروازه دخترا 118 مگزین گلنوزه بیاین اومدن نمیتونن بنویسن دستافکتون میکنن این همین چی مدل نشون داده است دیدن ای هر یک تاش چند تای رسوتکا وردگی رزمروش هست هازی باری نو که است اسپت کنن دخترا که تمام نشوه قیشم فسونای ای چند پولای؟ یم 600 сомон کاری دستی رفتگی دخترا مرحمت این 30 هم هسته 600 сомон منه پوشیدگی خچم 600 сомон ای همه цветош هست این ای مدلایی که نشون دادم 600 сомон بعد این دو طرف ها هست اوریجینالو 800 сомон است دخترا اوریجینال دوبایس کشه 800 сомон این 800 сомон اوریجینال دوبای هم یورو 1000 چند میفروختن اوه بازی 800 сомон شد ای بو ترویکا ای تاگش کرتا داره بالا شیفون ای با شرف داره ده ای شرف داره این رنگ هم خیلی ابایا میسنه که پیشش وقتا نه مرا دخترکو میتوانند پیش گلنوزه بیاین این کرتشم خوش رو ای 500 сомон پاپلینی دوبای تا 500 сомон پاپلینی دوبای دخترو یک цвета یا این فقط سیاه هست رنگ باز وقتا میتونن دخترا بپوشن شون این ای مدلم این خوش رو ایو سپورتیو استیلو دخترا میتونن کاسو پیچاکو بپوشن 600 сомон نه 600 сомон این ای مدلشم خوش رو спортивный стиль і цветом фасона аҷоибот расветкош моделош беҳтарин ай бовар кунен духтарако бури алманала и ҳарин мақсуда навори пештара да нишон додем ки пуштуш ручной работа авая без сандвич манжето и чанд пулай 900 сомон шарфокачи бори алманал марама духтарако биёен аз наздик бобинен инаи намучам аст дидан расветкаш расветкоштам гап набудайне ки хушрӯ духтаро марҳамат дуспет кунен биёен ана духтарако киртаи навинкаҳози ҳами топ пӯшидагая инстаграм дози топ ҳами рафтаистай бори дубай нигоҳ кунен гулнозара ма дер омадам ӯ дафъаш бороварда буда инака наҳамо нишон метем ӯ сола и гили навинкаш духтаро и чанд пулай хушрӯ 700 сомон марамад танада бинен чихо хушрӯча места 700 сомон марамад ина касседа дар корай пеши гулноза биёен дубайски киртои хушрӯ шумора интизорай бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазин мана киртои саб букак материалш армански шолкая ина нигоҳ кунен саб букаки хушрӯ нигоҳ кунен чихе фасонакае ина ишаишда фасона ишаишда фасона духтаро беҳад хушрӯ размерошон чӣ хелай ай м то xl размер ҳастай ина нигоҳ куненда маникенда чӣ хеле истодагиай духтаро ай чанд то чанда размер каче ай 50 то 58 размер будая чихе нақс марамад ина размеротона меёбен моделаки фасон ина барои ид кирта гирифтани бошад пеши гулноза биёен духтаро ана мехай киртои фасонаки хушрӯ овардагиай беҳад хушрӯай ина бинен рангошам фасоношам аҷоибай нами модели литучкара бисёриё пурсида буданд ина марамад гулноза бо овардагиай хушрӯа сангош аҷоибота ира бинен моделиш беҳтаринай и чанд сомай гулноз 600 сомон марҳамат ина қисми болода бинен расветкошая иҷабо дига моделам доштая литучка ина марҳамат 600 сомонӣ кадомиша мегирен литучкои фасон касое ки барои ид кирта гирифтанен ина ай пеш бо туёяй марҳамат пеши гулноза биён анами хеле литучкои фасонтон овардагиай нархша мехелая нархш ҳама 600 сомонӣ духтарако пеши гулноза биёен бозори корвон тарафи пажарка марамад ини боҷга моделиш диден якм дарвозадаян якм дарвоза 118 магазин ряди магазинои шишагӣ моделои фасони литучка
کس یعنی مدلورا میپرسید بیاین که به حد خوش رو آمدگی حاضرش در از میروتونم میوبین تا 120 کیلوگا و دم از میرسته ایو من مرامت تنایم شروع ای درونش خسته داره ای را مخه به مونند یا می سخت تنگ میکنه ای درون میپوشنه ای بالاش هم خلق شد لیتو چی ابیا داره خوش رویان یا چند پلان ای به حد تناده خوش شروع یا رسوید که داره ای 800 سومونه کریچنی داره 800 сомон цвети коричневишам ҳасташ каларми тёмниш мана марамад ини цвечам бинен мана и цвечам хушрӯ марамад духтарако бисёр мепурсанд ина гулноза анамхе моделакои фасони хушрӯра барои шумо овардагиай биёен